селе ки ба ноҳияи масҷоҳи кӯҳӣ ва деваштиш омад талафоти ҷонӣ надошт, аммо ин ҳодисаи табиӣ хисороти калонро ба бор дорад. барои ҳисоб намудани зарари сел дар ин ду ноҳия аз ҷониби кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд комиссияи махсус ташкил шудааст. сел дар ноҳияи масҷоҳи кӯҳӣ заминҳои кишоварзиро нобуд сохта 3 адад кӯпрукро вайрон намудааст. дар ноҳияи деваштич бошад сели санаи 25 июл деҳаҳои Хишекат, Овчи, Исмоили Сомонӣ, Бобурчак, Меткро аз ҷараёни зиндагии муқаррарӣ берун сохт. ҳарчанд хисорот зиёд аст, аммо хушбахтона талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. роҳҳо зарар дидиам ҷанбе сони хафои обгузар ҷои бобҳои ва хабузар накардан хай тариқи аҳолӣ тариқи ҳашар бо дастгири мақомоти ҷои таваққуи ноҳия ин офат ва бартараф карда шуд ва зарбаи пешина гузаронда шуд. Санаи 25 дар ноҳияи Деваштич омадани сел ба қайд гирифта шуд. Хай уҷоям асосан зарар дидан роҳҳо کوپروک‌های محلی در دهنده کوپروک‌ها بودست کوپروک آبوزا اونها 5 عدد کوپروک‌ها ضرر دیدن زیاده از 7 کیلومتر راهی اتومبیل درون دهه‌ای و درون ناحیه‌ای ضرر دیدن. давоми 6 моҳи охир дар вилояти Суғд 260 ҳодисаи фавқулоддаи хусусияти гуногун дошта ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 64 нафар сокинон ба ҳалокат расиданд. маблағи зарари ин ҳодисаҳо давоми ним соли охир 42 миллиону 986 ҳазору 544 сомониро ташкил медиҳад. дар ин бора Анвар Қосимов, муовини сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳангоми нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Зарар аз ҳодисаи фавқулоддаи хусусияти гуногун дошта дар нимсолаи аввали соли 2020 ба иқтисодиёти вилоят расонида 42 миллиону 986 ҳазору 544 сомониро ташкил дод. дар ҳамин давраи соли 2019 дар ҳудуди вилоят 322 ҳодисаи фавқулоддаи хусусияти гуногун дошта ба амал омада буд ки бар асари онҳо 82 нафар ҷони худро аз даст дода буданд. маблағи зарар аз ҳодисаи фавқулодда расида 12 миллиону 684 ҳазору 937 сомониро ташкил намуда буд. аз рӯи таҳлили наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд давоми 6 моҳи охир 4 ҳодисаи фавқулоддаи хусусияти табиӣ дошта ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷаи он 2 нафар сокинон ба ҳалокат расиданд. маблағи зарар аз ин офатҳои табиӣ 41 миллиону 256 ҳазору 698 сомониро фаро гирифтааст ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта зарари он бештар мебошад. و تازه کردن سیلاب‌های خفاف شهر ناحیه‌ها چنین کارها گزارنده شد. از جمله در ناحیه قشم در جماعت دیهاتی پانگوس، اوریان و تنوک زیاده از 2000 متر سیلراه از خود شهر تازه کرده شده. 100 متر کارهای سالمستحکم‌کنی با استفاده از سمنت و آرماتور به انجام رسانده شده است. در شهر پنجکن کارهای ساختمانی سد محافظتی در جماعت دیهاتی راه شیرعلی با درازی 1050 متر آغاز گردیده در جماعت دیهاتی سوجونه محله کشپای ساحل چپ دریای زرافشان با مقصد امین داشتن راه اتومبیل پنجکن عینی از شستشوی در مسافه 260 متر با استفاده از 5000 لیتر سوژهای دیزلی که از جانب ریاستی ولایت جدا کرده شده بود کارهای ساخت مستحکم‌کنی گزارنده شد. ҳолатҳои ғарқшавии сокинон дар кӯлу дарёҳои вилояти Суғд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта кам шудааст. агар давоми 6 моҳи охир 11 ҳолати ғарқшавиро раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба қайд гирифта бошад, ин рақам дар ҳамин давраи соли 2019 24 ҳолатро ташкил медод. 4 нафар сокинон ҳангоми ғарқшавӣ наҷот дода шуданд. ҷасади 7 нафари дигар аз об бароварда шуда ба соҳибонашон супорида шудааст. гузориши Мафнушкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.